ин гусфанд ки ба гуфтаи чӯпонҳо навъи қароқулӣ аст, дар чароғоҳҳои ноҳияи шаҳри Туз парвариш мешавад. умри миёнаш 12 сол, айнан мисли солшумории астрологӣ буда аз ҷонварони оромтабиат ба ҳисоб меравад. иқлим мода ин қароқулӣ бисёр гусфандо ин хеле қароқулӣ афармин чизори азин мо асос история дамо ки асори қати ана мисол мутобиқ шуда ҳамин иқлим мо ба ҳавай ба карисин сар кор дорем. ин ҷонвар шояд надонад ки соли 2015 соли уст ва аз рӯи тақвими мулҷар навбаташ баъди соли аспи чусту чолок ва заҳматкашу пуркор меояд. пешгӯиҳо ин аст ки соли нав ҳам айнан мисли худи гусфанд бояд орому камташвиш ва бобарор шавад. онҳое ҳам ки дар соли гусфанд зода мешаванд ба қавли ситорашиносон орому батамкин ва осудаву фориғбол ҳастанд. фозил раҳимови 59 сола сокини деҳаи чорбоғи ноҳияи рӯдакӣ 20 сол боз гусфандпарварӣ мекунад. худаш ҳам дар соли гусфанд таваллуд шудааст. нафарое ки масалан зери мӯчали ҳамин гусфанд таваллуд шудан бештар бокиҳо масалан забон меёбану бокиҳо камтар як наметавонанд муносибати хуб карда. ба фикрам ки ҳамин солҳое ки одамои ки гусфанданд солашон бисёрашон ба ҳама инсонҳо ба фикрам яганд ана мутобиқ мешаванд мисолега барое ки баъд хеле ором табиат аст баъд ба ягон кас хислато баду мисолега бадӣ намехоҳад. тақвими мулҷарро бештар дар фарҳанги солшумории мардумони шарқ кор мебаранд. он иборат аз 12 сол буда ҳар сол бо исм ва хусусиёти табиии як ҷонваре ихтисос ёфтааст, ба мисли муш, паланг, харгӯш, наҳанг, мор, асп, гусфанд, ҳамдонаву мурғ ва ғайра. ситорашиносон ҳам бар асоси мушоҳидаҳои хеш хусусиятҳои ҳар соли мансуб ба ин солшумориро муайян кардаанд ки аз рӯи табиату хислати ҷонварон хулоса шудааст. дар гузаштаҳо масалан агар соли таваллуди инсон дар хотираҳо намонад, замони таваллудашро аз рӯи солшумории мулҷар ба хотир меоварданд. ин тақвим аслан тақвими мардуми туркнажод бошад ҳам дар давлатҳои исломии мо хеле хуб истифода бурда мешуд. ин вобаста аст аз ҳаракати офтоб аз рӯи бурҷҳои 12-гона мебошад. гусфанд ҳайвони ором, сипосгузор, сахӣ ва фидокор бошад ҳам баъзан худрай ва худсарам ҳаст. сол барои шахсони мақсаддор ва фаъол, эҳтиёткор ва дурандеш хуб аст. эҳтимол ғуруру якдавӣ дар ин сол зарур набошад, зеро гусфанд вақте ки якдаву худхоҳ аст, баъзан ҳамин хел шахсонро дӯст надоштанашам мумкин аст. аз миёни афроди шинохта дар соли гусфанд нависандаҳои маъруф александр пушкин ва марк твен, сиёсатмадорон михаил горбачёв ва бенито муссолини, ҳунармандон брюс уиллис ва хулио иглесиас дар ҳамин сол таваллуд шуданд. зимнан соли гусфанд ҳамон солест ки хонаводаҳои бефарзанд ҳатман соҳиби кӯдак мешаванд ва хонаашон ободу шод мегардад. пас шумо ҳам ба орзуҳои худ бирасед. азизон ҳаводорони радиои озодӣ.